медонед театр чӣ қадар макони бузург аст. зеро намоишҳое ки ҳунармандон дар он ҷо ба саҳна мегузоранд метавонад роҳи зиндагии моро дигар кунад, метавонад дили моро нисбат ба зиндагӣ гарм созад. ин аст ки намоиши хуб зуд ба дилҳо роҳ меёбад. имрӯз аз ҳунару хотироти шахсе ҳарф мезанем ки ҳаёти худро рӯи саҳнаи театр сипарӣ кардааст. инҷо қадамҷои ҳунарпешаи халқии тоҷикистон ҳунарманди театру синемо шералӣ абдулқайсов мебошад. ҳамин хонае ки ҳамаш ёду бӯи падарро дорад, ҳамеша пур аз меҳмон буд. ҳунармандони зиёд меомаданд, шоирон меомаданд, хешу табор меомаданд ва як базми хеле хуб меоростанд. ва як хислати бозам аҷиби падари ман ҳастанд ки вақте ки меҳмон аз дар даромад бо ҳамин мана рубоб, ин рубоби падариашон ҳаст, яъне ки рубоби бобоии ман ҳастанд, бо ҳамин рубоб пешвоз мегирифтанд меҳмонҳоро. ва ҳатто ҳамин 2 соли охири ҳаёташон ки каме мушкили садо доштанд аз сабаби беморӣ, онҳо ҳамин рубоб забони гӯёи онҳо буданд. метавонистанд як оҳангро дар ҳамин рубоб бинавозанд, аммо дар ҳар як ҳолат он дигаргуна ба гӯш меомад. яъне ки ҳатто агар ҳолатҳое буданд ки дар хона ҳеҷ кас нест ва ё менавохтанд ва вақте чашмонро мепӯшӣ гӯш мекунӣ, аз ҳиссиёти падар мефаҳмӣ хушҳол ҳастанд, ғамгин ҳастанд, фикр мекунанд, дар кадом ҳис қарор доранд, ҳамин чизро мешунидӣ. боз ҳам мумкин ки аз он сабаб бошад ки ба ҳар коре ки даст мезаданд ва ҳатто навозиш ҳам мекарданд рӯи ин асбобҳо бо меҳр мекарданд ва шояд ҳамин чиз, ин тори ҳамин рубоб, ин асбобҳо ҳаминро эҳсос мекарданд ва онро бозгӯ буданд ва шунаванда мерасонданд. ин хуб каме як ҷузъи аз хотироти падар ки боқӣ мондааст. ин китобҳояшон ҳастанд, боз ҳам дар гӯем 10 солаи охир инҳоро навиштанд. инҳо маҷмӯи мақолаҳо ҳастанд, маҷмӯи пьесаҳошон ҳастанд. барои дӯстдорояшон инро тӯҳфа карда буданд. баъдан мана ин нишони фахрӣ ки барои ҳунарманди мардумии тоҷикистон буданашон барояшон дода буданд. инҷо дигар нишонҳо ҳастанд. хуб ин ҷоиза хеле вазнинам ҳаст. ин ҷоизаро барои гирифтани нақши беҳтарини мардона дар фестивали байналмилалӣ ки дар шаҳри бишкек соли 2006 баргузор гашта буд, барояшон дода буданд ин ҷоизаро барои намоишномаи капки қафас ки дар он ҷо Темури Лангро бозӣ карда буданд. шахсан барои ман марди бузург он нафаре аст ки рӯшноӣ ба ҳаёт мебахшад, роҳу равиши зиндагиро барои мон омӯхтааст ва ҳар сухан, ҳар дуо, ҳар насиҳатҳое ки карда буданд ҳамаш дар гӯш дорем, дар ҳуш дорем ва мо ҳама вақт пайрави он хоҳем буд. ва аз ҳама муҳим ҳар вақт мегуфтанд муҳим инсон будан аст. ҳар ҷое бошед, ҳар касе ки фардо мешавед фаромӯш накунед инсон бошед, инсони комил бошед. як шахсе буданд ки
همین آزاد فرزنده قطعی پدرشان آزاد بودن. تمام درد دلشان هر چیزی که به پدرشان میگفتند روز ما با خوشی و خرسندی میگذشت. فقط در خانه ما لحظه به خاطر ندارم که یک لحظه های دشوار باشد. بودن اون کس برای ما یک خوشبختی بود. شری بدخشم پادشاه جنگل پیر و ناتوان گشت و هوا و هوسی ربودن تاج و تخت به دل شغال مکار افتاد. شبانگاه و چادر سیاه پیچید و خنجر تیز در دست قصد جانی شیر کرد، اما بیخبر از آن که یزدان پاک مددگاری جان شیر است. شیر پیر برای آسایش خاطری یزدان پاک قربانی فرمود و از نوک قربانی برای بزرگ وزیر و سران لشکر ضیافت آورد. падар аз зумраи он нафароне буданд ки онҳоро мегӯянд панҷ панҷаш ҳунар, яъне ки сартопо ҳунар буданд. ба ҳар коре ки даст мезаданд онро хеле олӣ, бо сифати хеле боло, фавқулода, зебо анҷом медоданд. ман ки хурдсол будам, ба падарам ҳамчун як қаҳрамон, гӯем супер қаҳрамон назар мекардам, зеро ки намедонистам ки чӣ хел як нафар метавонад дар як вақт ҳам кори касбиашонро анҷом диҳанд, ҳам битавонанд ки навозандаи хуб бошанд. умуман ҳунарҳои хеле зиёд доштанд ва муҳим ин ки онҳоро хеле олӣ анҷом медоданд ва пайваста дар фикри он буданд ки сираш дар чи аст. Ва чун бузургтар шудам дарк кардам ки сираш ин аст ки ба ҳар коре ки даст мезаданд онро бо як муҳаббати хоса, бо ихлос, бо меҳр, бо садоқат анҷом медоданд ва ҳеҷ вақт интизори подоши онро надоштанд, ки ихлосмандона он конро анҷом медоданд ва инчунин ҳунармандиашонро ки бевосита бисёриҳо шоҳиди ин ҳунармандиҳояшон ҳастанд. инҷо театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абдулқосим Лаутӣ аст. инҷо қадамҷои ҳазорон арбобони шоистаи Тоҷикистон аст. инҷо шахсиятҳое фаъолият кардаанд ки ҳаёти худро барои рушди театри тоҷик сарф карданд. яъне метавон инҷоро як мактаби бузург номид.
мегӯянд ки худованд ҳар як инсонро ба ин дунё барои коре меофарад меорад ва ҳастанд нафароне ки аз худ дар ҳамон касби худ ё кори худ ё рисолати худ чизҳои бузургам мемонанд мераванд. Масалан, агар гирем Гагарин маротибаи аввал парвоз карда бошад ба кайҳону ин мон дар таърихи кайҳону дар таърихи инсоният ва Акай Шералӣ нафаре буд ки бо ҳунари ҳунармандӣ актёрии худ фикр мекунам ки худованд уна офарида буд ба ҳамин касб ва то охир содиқ монд ба ҳамин касб. خواب می از این دورو شما نه فقط شفا نمیابید خواب می بلکه انشاءالله حالتان بدتر خواهد شد. خواب می خواب خوش شاید حادثه روی دهد که از آن دیگران خرسند شوند. خواب می این یگانه راه است که من به علم عموما به انسانیت خدمت رسانم. خواب می خواب дар ин театри овозадор, дар ин театри номбари тоҷик, театри лоҳутӣ Шералӣ Абдулқайс 48 соли умри пурбаракоти худро сарфи офариданҳо, сарфи сӯхтанҳо, сарфи сохтанҳо кардааст. ва имрӯз насли навикайни замон дар ин театр кору фаъолият мекунанд. қисми зиёди онҳо шогирдо бевосита шогирдони ин ҳунарманди маҳбуб ва ин устоди зиндаёд ва ин шахсияти фидоии касби худ аллакай кору фаъолият мекунанд. дар тӯли 48 сол устоди зиндаёд беҳтарин нақшҳоро рӯи саҳна офарида ва инчунин мо ҷавононро водор ва дар роҳи ба куллӣ омӯхтани ҳунари актёриро дарс медоданд. ҳунарпеши воқеан ҳам халқи Тоҷикистон Шералӣ Абдулқайсов як арбоби бисёр ҳам намоёни санъати мо буд ки имрӯз воқеан ҳам ҷои ӯ холист ва набуданаш бисёр дарднок эҳсос мешавад. чунки Шералӣ Абдулқайсов тамоми ҳастиашро, тамоми вуҷудашро ба ҳамин санъат, ба театр, ба ҳунар, ба иҷод сарф карда буд ва як фидоӣ, як сарсупурдаи роҳи ҳунар буд ва ин хел фидоиён, ин хел воқеан ҳам сарсупурдаён хеле камандар кам дучор мешаванд. خاندان سامانی‌اند را به این مرتبه بلند رساند. اکنون به جای نیکی بدی میکنید. بدی میکنید. امیر لطف و مرحمت سامانیان در حق بنده به نهایت بزرگ است و شکر نعمت این خاندان عالی بر من همیشه واجب. کرا بزرگی و نعمت زی این و آن بودی، مرا بزرگی و نعمت زی آل سامان. ولی امیر این همه مردمان بخت برگشتن و قتل و غارت محکوم شدگی شما ایشان را کرمدی بر مذهب و آسیب نامید گناه ندارم. خدا شاهید است امیرم، خدا شاهید است گناه ندارم. گناهکار امیر، گناهکارهایی با خراج‌های گران، با مصادره‌های بی‌امان با کار رایگان پرمشقت کار به استخوان مردم رسانیدند. امیرم از سال 1973 در این تئاتر
اکادمی دراماوی به نام استاد لاهوتی هر دو ما کار میکردیم. یک چیز من باید خاطررسان کنم که نمایش انتخاب داماد بود. تقدیر همین خیلی شد که اول در یکی از رول هایی که تا حاضر ما هم با همون نقش میشناسند سمدوف عزت بازی میکردن. بعد اون کس به عسکری رفتن. شیرعلی عبدالقیس وارد شد. پس از مدت اون کس هم به خدمت حربی رفتن. مرا وارد کردن و همه خیلی بازی کردیم و بعد از عسکری برگشتن. شیرعلی هم بازی بودیم، یک روز اون کس بازی میکرد، یک روز من. و با همین اثری که در یک خواندن مثلا سطحی اگر نگاه کنیم گویا یک اثری که یگان چیزی وای ندارد، مشکلاتی ندارد، یگان پرابلمی که باید حل شود ندارد، لیکن در دل تماشاگران بسیار هم تا هنوز هم بعضی آدمان همون در نقش مثلا عظیموف منم میشناختند و شیرعلی را میشناختند در کوچه فقط با نام عزیز کری عظیموف گفته وای میکردن. ما بعضا در خجالت میماندیم، بعضا خفه میشنیم، لیکن بعد فکر کردیم که آخر هنرمند رول نقش را بازی میکند که باید در دل تماشاگر نقش بندد، به تماشاگر معقول شود. اون وقت ویا میگن که فلان نقش فلان کس بازی کرده است. اگر نقشی که مثلا بازی کنید در یگان تاثیرگذار در دل تماشاگر نباشد حاجتی بازی کردنش نیست. На что вы собирались потратить деньги? Переведите. На что вы собирались потратить деньги? Мой младший брат женится. Что вы можете сказать про Ахуна? Что вы можете сказать об Ахуне? Он очень добрый. Когда он узнал о свадьбе, он подарил карманные часы. Часы хорошие, дорогие. Он сказал, что жених без часов некрасивый. Что произошло в пустыне? Что произошло в пустыне? Мы догнали в пустыне. Он сел в повозку и уехал. Когда на перевале остановились, разожгли костер, вдруг вспыхнуло, и повозка загорелась. Он слышал крик? Вы слышали крик? Он же глухой. Да. Как же так? Человек хорошо к тебе относился, а ты его сжег? Человек хорошо к тебе относился, ты его сжег? Нет, мой брат живой. Я видел его. Вчера меня вели на допрос. Он шел по улице. Он видел его лицо? Нет, я видел его спину. Он шел по улице. Он шел по улице. дар вақти нақш офарӣ ворид шудан дар нақш падар ба пуррагӣ бо тамоми ҳушу ёд ба он нақш ворид мешуданд ва моро низ ҳама вақт дар ҳамин рӯҳия тарбия карданд ки ба ҳар коре ки даст гирифтӣ ҳатман ҳама ҳушу ёду ҳама меҳратро ба он ҷо бибахш. ва ман фикр мекунам ки падари бузургворам аз умраи он ҳунармандоне ҳастанд ки тамоми вуҷудашон саршор аз муҳаббати театр буд. яъне ки дар ҳама ҳолат ҳама вақт дар ёди театр буданд. ҳамчун инсон акаи Шералӣ одами пок буданд. Масалан ғараз надоштанд дар он кас. балои чӣ нақше ки супурда мешуд нақша ҳамон хел бозӣ мекард, манфия манфӣ бозӣ мекард, мусбата мусбат бозӣ мекард, лекин дар зиндагӣ вай тамоман дигар кас буд. вай як хислати вайш буд ки амин латифаи нақл кардан наметавонистанд. кадом латифае ки хуб агар нақл кунанд дар охир мегуфтанд ҷазир кардам, нақл кардан натавонистам, лекин гӯш кардани латифаи наз медиданд. нақшошон нақшҳои хеле хуба мондан дар театр. дар масалан агар гӯем таърихи худи театрам бошад, масалан чӣ хел таърих сар шуда, агар мо аз аввали саршавияни ин нафароне ки бунёд карданд театра нақшошон монда омадаасту мегӯянд ки ҳамин хел омада то давраи худи акаи Шералӣ. ва акаи Шералӣ ҳам хеле нақшҳои ҷолиба монданд дар саҳифаи таърихи агар театр гӯем.
این اتاق همون پردازخانه، همون پردازگاه در اصطلاح گریمیار نمیگن که استاد زنده‌یاد شیرالی عبدالقیسов من در این میز و در اینجا می نشستند، در اینجا پرداز میکردند و بنده باشد در اینجا. خب ساعت‌های فارغ از تمرین‌ها، فارغ از نمایشنامه‌ها، لحظه یک جای در اینجا نشسته صحبت میکردیم، استراحت میکردیم. از بازی که استاد میانی ما نیستند، البته که جاشون خالی است و گمان میکنم که این پردازگاه، این قدمجا، این مکان البته که پزمانی صاحب خانه خود گشته است. شیرالی عبدالقیسов дар ҳаёти эҷодиаш дар чандин намоишҳои театриву филмҳои тарбиявӣ нақш офаридааст. ҳамин ҳунари волои нақшофариаш буд ки имрӯз мардум ӯро дар намоишҳои афсонаҳои мусафед, эдипу интихоби домод хуб дар ёд доранд. мутмаинам ки номи ин ҳунарманди зиндаёд барои ҳамеша дар дилу дидаҳои мо боқӣ хоҳад монд.